Дӯстони азиз, бисёр кас пурсида буданд, дар шаҳри Бохтар хона фурӯшӣ монем гуфта. Ина, худо хоҳад, омадем шаҳри Бохтар, территорияи ТЭЦ, ипара ина супермаркети Ёвар, рӯпарои бозор ТЭЦ мешавад. Ипара ина пицца ҳам хеле чизо ҳаст. Хулас, хонаи фурӯшимон ҳамин дом, сеюм ошёна мешавад. Ай мағоза сеюм ошёна, якум этажаш мағоза, дуюм этаж, сеюм этажи хонамон мешавад. 70 квадрата. Нигоҳ кунед, якта, дута, сета, чорта тиреза дорад, тарафи раҳ ҳаст. Худо хоҳад, ҳозир медуроем, лифт дорад, ҳама шароитош 100%. 70 квадрата. Ин домон 10 ошёна мешавад, яъне 10 этажа, ҳама шароитош хона ҳаст. Ҳозир медуроем, бо диққат тамошо кунед. Хулас, видео маъқул шида боша, лайкҳоро фуромӯш накунед. Касоне ки хонахар бошад дар шаҳри Бохтар, марҳамат, ҳамин видеоро максимально равон кунед. Пушти дом ҳаст, бемалол мошинтонро парковка кардан мегиред. Ҳозир подъезда медуроем, лифт қати мебуроем, сеюм ошёна, хонаро барои шумо нишон медиҳем. Хулас, ина, дӯстони азиз, подъезд медуроем, лестницаам дорад, бемалол буромадан мегиред. Ҳозир лифт қати медуроем, сеюм этаж, лифтош ҳамаш кор мекунад, худо хоҳад. Ина, калид қати мебуроем, худо рафтем. Ина, лифтош кор мекунад, лифтош ина чип дора, чип қати бемалол мемонед, дуромада рафтан мегиред. Ина, рафтем, сеюм этаж мебуроем ҳозир. Хоб, дӯстони азиз, ина ай лифт буромадем, калидорро тамошо кунед, калидор кушода, счётчику ҳар як хона даи пара места, омадаи контрро бемалол ай ҳаминҷо сумша расчёт карда рафтан мегиред. Хулас, хонамон ҳаминҷа мешавад, хона бо шароити 100%. Дара тамошо кунед, дӯстони азиз, дари 3,5-4 ҳазор сомона, тамошо кунед, сезамока. Хулас, хона ҳама шароитош ҳаст. Анакун медонем, хонара нишон медиҳем. Калидор хона ҳамаш тёплый пол дорад. Хона общий 70 квадрата, евромонтаж, ҳар як хона автомат мондагия. Анакун нишон медиҳем, калидор иси мерава, иси бо кухни аиси тамошо мекунем. Ҳозир якум хонаро барои шумо нишон дода, гап зада мерем. Хонара бинед, дӯстони азиз, дарош 100% сафеда, хушрӯ, дизайноша тамошо кунед хонара, дӯстони азиз. Евромонтаж кардагия, ҳама хонаҳо тёплый пол дорад. Тирезаошона бинед, пара ина бо тиреза ай берунам нишон медиҳем, беруна. Ина, сеюм ошёна, тамошо кунед. Хулас, дӯстони азиз, ин хона бо ҳама чизош қатъӣ, мақсад ки чизе боша, местада ҳаминҷа. И пара ина, хоб, спальни, ина тамошо кунед, диван мегин, шифоньер, телевизор, кондитсионер мондагия. Ремонта бинед, дӯстони азиз, креслоошам места, шифоньерошам места, пара либос мемонед. Пара ина телевизорш, кондитсионер мондагӣ, салқинак, ёнбош карда хоб мерем. Шифоньершам дар пара, якта тирезашам дора, и пара ҳами ҳар чор тиреза кӯча нигоҳ карда мондагия, мақсад ки бемалол природа тамошо карда местем. Акнун бошад, тарафи кухни мерем. Дӯстони азиз, телевизораш мавҷи Сомон, яъне ки интернет пайваст карда мондагия. Бемалол шумо дуромада, кадом кино бошад, дар кор бошад, бемалол тамошо карда мешинед. Худо хоҳад, интернетам муаммо нест, мемонед, тамошо карда рафта мегиред. Хулас, телевизори калона, тақрибан 54, 56 телевизораш, 100% шароити хона. Иҷо ҳамаш тёплый пол задагиан, гармакак, ҷои кондитсионерро мондагия, бемалол кондитсионерро монда, пайваст карда рафта мегирем. Ана акнун, дӯстони азиз, дасти ростмон ҳоҷатхона, термикс, оби гарм хунук 100% тайёрай. Ипара ина душевойш, ишам тайёрай, зиндагӣ кардагӣ нест, тайёр ремонт карда мондагия. Мақсад, срочный хонаи фурӯшӣ. Нархаша охирда гап мезанем, якум хонара шинос кунем, баъд нархоша гап зада мерем. Ина кухниёш тайёр, оби гарм, хунук, холодильник, пӯшокшӯи мошинка ҳамаш ҳаст. Худо хоҳад, ина барои авқот пазондан плита. Хуллас, хонамон 70 квадрат, нархаш 670 000 сомонӣ, иншоалло, бо муомила дорад. Бисёр кас мумкин савол метиҳад, хона чӣ ба қимат? Худаш ремонт накардагӣ хона ҳар як квадраташ 600, 650 доллар мешавад. Вақте ки хона ремонт шид, уже квадраташ 1000 доллар мешавад. Дӯстони азиз, ин нархҳои шаҳри Бохтара, дӯстони азиз, тарафҳои ТЭЦ. Ина шароити хонара диден, ҳама чизош, чизе боша, ҳамаш места, бемалол шумо омада зиндагӣ карда мегиред. Касоне ки хонахар бошанд, марҳамат, ҳамин видеора максимально поделиться кунед. Шароитош 100%, рақамҳо дар рӯи экран ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Ина шароити 100%. Хуллас, ҳама хонаҳо тёплый пол дорад, ремонтош 100%. Касоне ки хонахар бошанд, марҳамат, бемалол ҳамин видеоро ба ҳамоно равон кунед. Тайёра омода зиндагӣ карда рафтан гирад. Саломат бошед.